ин ҳавлия қасрам бигем хато намекунем. Ҳавлии фурӯшии сеошонага бо таъмири зебову замонавӣ қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Бо шароитҳои беҳтарин таъмин мебошад. Балконам низ дорад, дута балкон дорад. Дар назди мактабу садику масҷиду мағозаҳо ҷойгир мебошад. Ҳамараҳо то ҳавлия асфальт кардагӣ. Навор монад то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. ҳавлӣ дар 9 километр ҷойгир мебошад. аз ин тараф худи 9 километр ва роҳ ба сӯи Садбарг, аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёре бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар ин тараф мактаб Садиқ, дар ин ҷо масҷид, дар ин ҷо боз як мактаби нави дигар ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. мана ҳамин мактаб мебошаду ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ чӣ хеле ки гуфтем дар 9 километр ҷойгир мебошад. 3 сотиқҳо 192-193 микрорайон мешавад. ноҳияи Шоҳмансурӣ, шаҳри Душанбе. худатон дар аввали навор дидед чӣ қадар минтақаи обод мебошад. дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст. ҳавлӣ дар умум иборат аз 3 сотиқ замин ва 8 дар хона мебошад. масоҳати умумии хонаҳо 330 метри квадратӣ. ҳавлӣ қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизҳояш меистад, баъзе чизҳоша мебаранд. бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ. ин ҷо дуюм ошшона, ҳам дар дуюм ҳам дар сеюм ошшона бино балкон дорад. варианти беҳтарин барои оилаи калон мебошад. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ 3 миллиону 800 ҳазор сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, марҳамат. мо бошад сабти хоная давом метем ва мегузарем ба сеюм ошшона. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.